ира камол мегам бародари азиз, ин чизе ки фоида дора ами решаша шилмаша мақсад ана ами чиз дар кораи решаш дар кораи ҳами чиза беҳад ози харидесам. имрӯз рости гап омадем бародаро торунчинӣ чикриневу бай торун омадагӣ. Агар қорчам биёбем ҷамъ мекунем, насиб боша ба навор мегирем. тамошо кунем видеоро бародари азиз. ин осёбай бародарои азиз, осёби овӣ. ин як шоховай, як дара меяд, дигари шохови дигари ай ӯ тараф меояд. ира торун мегам бародарои азиз. Инайра бародарои азиз самурӯғ меган, оле ҳастай. яъне барои чӣ дарди фоида дора мақсад. имрӯз омадем қоршковӣ торунчинӣ қорж ая ҳисоб вапше нестай. борундагӣ ки камай қорж нест. кофтесем яке биёбем ба навор мегирем. яки торун аст, торун бисёрай.